ассалому алайкум бародари азиз, шерӯнар чӣ хелен, сӯзакин, хубакин, худованд соз бошен, тенҷ бошен. бародарҷоно, аз якҳояки шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин навора беназар намонен, бародарҷоно бибинен ва ҳамин бародарро дар киҷое ки диден просто бибиненш. бародарҷоно, ҳаминҷа мушкилӣ ба сари ҳамин бародар омагиай, аллоҳу аълам, худованд худаш медона ки киҷо даҳай. ба ҳамин хотир бародарҷоно, вақте ки мо дар обрашатсия мекунанд, меброянд, дига мо бетараф шуда наметонем. бародаро, ҳадди ақал зарани ҳам боша аз ҷониби мо, аз тарафи мо ягон ёрдамаш бираса, иншоалло ки беҳтарин мешавад. ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш мекунем ки ҳамира бетараф набошен, лайк шумонен, паҳнш кунен ки хела ҷигари падару модар ҳама хунай. бародари азиз, як ҳамин навора шерӯнар дар шумо садқа конкрета биненаш. бародаро, салому алайкум ака. шинохтӣ? чота шинос метови ака? ба худо хати бахтиёр рафта будем, кор мекардем. хати азор амад мегум ки чота ҳам чеҳрат шинос метова. хуби ака? саломатӣ хуб? тинҷ? алҳамдулиллоҳ, шукр. худом соз ака? алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. алҳамдулиллоҳ. шумо хубе? ноқи коро хуб? тинҷ? хати хитом связа нестам. хати бахтиёр тоҳоҷра связ дем, ҳар шаб рӯз гап мезанем. беҳтарин ака, беҳтарин. чо кади? коро чӣ хел ака? чо кади ака? чӣ мекардӣ? видеош мекардӣ? акад мешава ӯ? ҳа ака? о акам 79 таваллудш акамай. хоб ӯ чӣ кор карди будай? ӯ айнами кароче якумбора чӣ рафт, якумбора рафт гардонданаш, қабулш накардан. дуюмбора через области Смоленский област айку ҳамуҷа рафт. ба ай уҷа духтур пухтур гузашт, ба Воронеж бурданашона. ба ай Воронеж баъд кадом направление фамилия чӣ ака? Ҳабибов Давлатёр Сайфуллоевич. ҳабибов Давлатёр. сол таваллудаш? сол таваллудш 79. ватан як ҷой ака? ай ноҳияи Ҷиникул. ноҳияи Ҷиликул. тамом ака, ман иншоалло ба амраи худо чӣ мекунам, ана ҳамин навора мепартом, шутоби бародаро шояд бибинанд, шояд бидонанд. мисол кадомида ки биброяд да ака, биброяд иншоалло ба амраи худо меброяд. связа номерота бигӯ ки ака зангит бизанам. номеро бинависам, роӣ кунам. ҳамин табугу мешавад. 910 417 78 86. тамом ака. ес шо агар ягон кас зангит бизана, нигаҳ кун ки машинико бисёранда, шо ба занг назаб гам қасум парто палон ҷодай дар беҳмадон ҷоя бовар накунем. конкретно на ака худам ба мошин 10 рӯз омадам ай Тоҷикистон, як капек надорум ай ки ҷо. ну мешавада мақсади хеле мешавада мақсад эҳтиёт кунӣ ака. ҳам конкретно ки чӣ бошад бояд хай дал чӣ бошад кори худтон аст. тамом ака, гап нест. иншоалло ба амраи худо ман чӣ мекунам. майли ака, ҳазор раҳмат. салом. худо нигаҳбон дака. бахтиёра салом мегӯ. хоб.